дар бораи Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ, сардафтари шеъри форсӣ, адабиёти классикии форсу тоҷик чӣ медонед? яке аз шоирони классики форс тоҷик ба шумор рафта. дар эҷодиёти вай беҳтарин намунаҳои асарҳои тоҷики форс эҷод ёфтааст. соли 858 дар Панҷироди Панҷакен таваллуд шуда, соли 941 ин дунёро падруд гуфтааст. бисёр як шахси бузург аст, тавоно аст. дар бораи Рӯдакӣ чӣ қадар сухан мегӯем кам аст. аз эҷодиёти худи устод ду байт. ростига бозир дар калай дигар чизҳо дар ҷӯш аст. намедонам намедонам Муҳаммад донум изома касма. як чизаш ҳаст ба фикрам Рӯдакӣ навистагӣ ки гули сурӣ чӣ рехт барг чаро зи ҳаҷри лола куҷо рафт лола шуд пинҳон ҳамин ба фикрам. гар бар сари нафси худ амири мардӣ бар кӯру карар нуқта нагири мардӣ мардӣ набувад фитодаро пой задан гар дасти фитодае бигири мардӣ. мардумони бихрадан дар ҳар замон роҳи донишро ба ҳар гуна забон гирд карданду гиромӣ доштанд то ба санг андар ҳаме бингоштанд. дониш андар дил чароғи равшан аст ва аз ҳама бад бар тани ту ҷавшан аст. ҳар ки наомехад аз гузашти рӯзгор низ наомез аз ҳеҷ омӯзгор. гар бар сари нафси худ амири мардӣ бар кӯру карар нуқта нагири мардӣ мардӣ набо фиторо пой зан то бас дигар бигири мардӣ. чӣ охирон мисраш баргаси фитодае бигири мардӣ. вақто ки аз як қисмат ҷойҳои воқеан хотирмон подшоҳ гузар мекунад ва ватани хешро фаромӯш мекунад ва дар ин ҳолат буд ки вақте ки устод меояду бо замзамаи ҳамин қисса ки воқеан бӯи ҷӯи мулиён ояд ҳаме ёд ёри меҳрубон ояд ҳаме бо хондани ин подшоҳ якбора чӣ ба ваҷд меояд ва он меҳри ватандӯстӣ бар вай пайдо мешаваду ҳатто яке аз пойафзолҳояшро фаромӯш карда давдавон чӣ ба сӯи ватани хеш боз мегардад ки ин яке аз лаҳзаҳои хотирмон буд дар саргузашти устод Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ.